низоми бонкӣ яке аз самтҳои муҳими иқтисодиёти кишвар ба ҳисоб рафта, Бонки Миллии Тоҷикистон дар доираи салоҳияти худ ҷиҳати таъмини суботи молиявӣ, татбиқи сиёсати самараноки пулию қарзӣ, солимгардонии низоми бонкӣ ва мусоидат ба рушди устувори иқтисодӣ пайваста тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ менамояд. охири моҳи майи соли равон бо қарори раёсати Бонки Миллии Тоҷикистон Агроинвестбонк ва ҷамъияти саҳомии Тоҷиксодиротбонк бозхон карда шуданд ва раванди барҳамдиҳӣ дар ин бонкҳо оғоз гардид. қабули чунин як қарори саривақтӣ ба низоми бонкии кишвар таъсири худро мерасонад. бояд қайд намуд ки Бонки Миллии Тоҷикистон бо татбиқи як қатор ислоҳотҳо дар низоми бонкӣ сиёсати гузариш аз миқдор ва сифатро пеш гирифта, таи беш аз 5 соли охир бо бозхон намудани изодномаи як қатор ташкилотҳои қарзии молиявӣ ки бо ном фаъолият доштанду сами худро дар низом намегузоштанд, барои рушди низом замина фароҳам овард. ҷой доштани як қатор камбудиҳо аз қабили мунтаззам иҷро накардани талаботҳои қонунгузорӣ ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, сари вақт иҷро накардани ӯҳдадориҳо дар назди пасандозгузорон ва қарзиён, риоя накардани меъёри мақбули муқаррарнамудаи Бонки Миллии Тоҷикистон ва монанди инҳо боис гардид ки иҷодномаи ин ташкилотҳои қарзӣ бозхон карда шуд. ҳаҷми қарзҳои додашудаи ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар 5 соли ҷорӣ 5,4 миллиард сомониро ташкил намуда ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба маблағ 1,9 миллиард сомонӣ ё 54% афзоиш ёфтааст. қарзҳои ғайрифаъол 15,8% сандуқи қарзиро ташкил медиҳанд ки нисбат ба ин давраи соли гузашта вазни қиёсии онҳо дар сандуқи қарзӣ ба андозаи 14 банди фоизӣ коҳиш ёфтааст. хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ бо мақсади ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии пасандоздорон бо роҳи пардохти ҷубронпулии суғурта ва баландбардоштани боварии аҳолӣ ба низоми Бонкии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамояд. новобаста аз кам шудани шумораи ташкилотҳои қарзӣ, нишондиҳандаҳои асосии молиявӣ дар низом беҳтар гардида, заминаи сармоявии ташкилотҳои қарзӣ мустаҳкам шуд. Дар фаъолияти ташкилотҳои қарзӣ шаффофият таъмин карда шудааст ва дар доираи сиёсати пешгирифта Бонки Миллии Тоҷикистон минбаъд низ барои устувории низоми бонкӣ ва рушду нумӯи он чораҳои дахолдорро хоҳанд андешид. вобаста ба ин метавон гуфт ки хазина яке аз иштирокчиёни муҳими низоми молиявии кишвар ба ҳисоб рафта, сиёсати давлатиро баҳри таъмини устувории низоми молиявии Ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ менамояд. хазина тамоми имконияту воситаҳоро барои сари вақт ва пурра дар доираи андозаи муқарраршуда ҷуброн намудани пасандозҳои шахсони воқеиро дорад. аз ҷумла таври рақамҳо нишон медиҳанд, ба хазина тақрибан 215 миллион сомонӣ лозим меёвад ба пасандоздорони ҳарду ин бонк пардохт намоянд ва ки ин маблағ ҳамагӣ 67% маблағҳои умумии хазинаро ташкил медиҳанд ва аз ин рӯ хазина бори дигар ба ҳамаи пасандоздорон мерасонад ки маблағҳои хазина кофиянд барои пардохти ҳамаи ҷуброни аз рӯи суғуртаи пасандозҳо ва аз сари вақт пурра ба бонкҳо, агентҳо ин маблағҳо интиқол дода мешаванд. ногуфта намонад ки аз ҷониби хазина бо Орион банк ва Амонатбанк ҳамчун бонк агент шартнома баста шудааст ва аз ҷониби ин бонкҳо ба ҳамаи пасандозони Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк пардохти ҷубронпулии суғуртавӣ ба роҳ монда мешавад. акнун пасандоздорон имкон пайдо карданд ки маблағи дар бонк гузоштаи худро ки аз ҷониби хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ пардохт карда мешавад бозпас гиранд. шурӯъ аз 23 июни соли ҷорӣ раванди пардохти маблағҳои пасандозкардаи муштариён оғоз гардид. муносибатҳои ҳуқуқӣ татбиқ намудани раванди барҳамдиҳии ташкилотҳои қарзиро Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барҳамдиҳии ташкилоти қарзӣ танзим намуда, ин раванд аз ҷониби мудири махсус киро суд бо пешниҳоди Бонки Миллии Тоҷикистон таъин мекунад анҷом дода мешавад. вазифаи асосии мудири махсус ба манфиати қарздиҳон ситонидан ва бегона кардани дороҳои ташкилоти қарзӣ ва тақсими маблағҳо бо тартиби муқарраргардаи қонуни мазкур мебошад. амалҳое ки қонунгузорӣ то имрӯз анҷом додани онҳоро ба зиммаи мудири махсус вогузор кардааст, пурра ба сомон расонида шудаанд. айни ҳол нақшаи муфассали барҳамдиҳии бонк ки барои он 60 рӯзи корӣ муқаррар шудааст таҳия гардида, омода намудани ҳисобот оид ба ҳолати молу мулк ва дигар амалҳои дар қонун пешбинишуда мавриди баррасӣ ва иҷро қарор доранд. ҳамзамон талабу даъвои қарздиҳон тибқи талаботи қонунгузорӣ бояд дар давоми 3 моҳ аз рӯзи нашри эълон дар рӯзнома амалӣ гардад, ба қайд гирифта шуда истодаанд. илова бар ин
با مساعدت بی‌واسطه مقامات حفظ حقوق کارهای عملی در سمت برگرداندن قرضهای مشکل ستون بر راه مانده شده است. من بعد نیز کوشش‌ها به خرج داده می شود که اجرای طلبات‌های در قانون پیش بینی شده در ملت مقرر گردیده به ثمر رسانیده شود. پسندازداران حقوق دارند در دوام تا 1 سال برای گرفتن جبران پولی سغرتا به بانک اگنت مراجعت نمایند. مشتریانی که امروز در مرحله اول مبلغ‌های پسنداز کرده خود را گرفتند خوشحال شده منتداری خود را چنین بیان داشتند. В течение 6 лет 6 сол мешавад ки ман бо сабабҳои гуногун маблағи пасандоз кардаи худро аз бонк гирифта наметавонистам. имрӯз хушбахтона тавонистам ки як қисми маблағамро ки аз тарафи хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ пардохт карда шуд гирам. минатдории худамро ба ҳукумати ҷумҳурӣ ва бонки миллии тоҷикистон мерасонам ки маблағи пасандоз кардаи моро пардохт карданд. пардохти ҷуброн пулӣ ба пасандоздорони ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Содирот Банк тавассути бонк агенти ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион Банк амалӣ карда мешавад. пасандоздорон ва ё намояндагони қонунии онҳо барои гирифтани ҷуброн пулӣ метавонанд ба бонк агенти ҷамъияти саҳомии Орион Банк ва филиалҳои он вобаста ба минтақаи ҷойгиршавии пасандоздорон муроҷиат намоянд. нуриддини Қурбон, Баҳодур Қурбонзода, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор.